Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо ва ба видеои имрӯза. Дар имрӯза видео ман мехоҳам шуморо бо нарху навои анамин куртаҳои духтаи туркӣ ва хитоӣ шинос кунам, нархошона гап занам. Агар ба шумо дар кор бошад, метавонед ба мо дархост кунед, мо равон мекунем ба Русия. Ва инчунин касоне ки мехоҳанд хучон омада харидорӣ кунанд, пас дӯстони азиз, ин ҳамаро ман аз тарафи Мираж 7-12 бинои нави Корвон ба навор гирифтагӣ ҳастам. 3 ё 4 рияда. Биёед беҳад куртои нағзан. Ин ҳамин намудое ки ҳозир дидед 370 сомонӣ туркӣ паплини ғафси ғафс. Ина ин намудош бошад 220 сомонӣ модели беҳад фасон. Паплиношам паплинои туркии хушрӯ. Духчам хучам. Моделаш бисёр модели нағзае дӯстони азиз. Рангошонам рангои камёб. Мана остиношам хеле резинка. Пешаш боша бандак дора. Ана ина муча бинед чӣ хел хушрӯи рангаш. Метавонед аз ино харидорӣ кунед. Инаш боша 370 сомонае. Вишивкадорош дӯстони азиз, кадомеш ки пеш мехе вишивкадораю остинош, ино ҳам паплиношон ғафсай, ҳам нархошон 370 сомонае. Айнаи гарошек боша 220 сомон. Ин намудаш туркия 220 сомон. То охири видеоро тамошо кунед. ҳозир ҳамин гарошкоам хеле моделош ҳастай. Бори хитой вай арзонай. Вай 100 намедонам 50 буд чанд буд. То охира тамошо кунед мебинед. Анаи сиёҳам 370 сомонае. Пеш вишивка задагӣ остиношам анам хел вишивка дора. Чӣ хеле ки гуфтам паплини ино тамоман да бозор метракӣ нестай. Иш 200 сомона ям туркияй, вале паплин нест. 200 сомонаш и резинкае материалаш, вале остиноша бинед чӣ қадар хушрӯро дода шудагиай. И бошад аз анамун 220 сомонаҳояи рангоша хостум бори дигар бо аз дур нишон тиём. Ба касе агар дар кор боша метавонед нависед дӯстони азиз. Дар ин ҷо бошад ино аллакай бори Узбекистону бори Хитоян. Нархҳои ино ҳар хелай. 120, 130, 140 ҳам хелай нархошон. Ана марҳамат гарошкора бинед. Инаи куртои гарошек. ҳозир ки саршавии видеода дидед, вай бори туркӣ буд. Ана ин намуд курто боша гарохо. Ино паплинои оддияй бори хито 120 сомон будае дӯстони азиз. На марҳамат тамошо кунед. Инчунин анаминҷада курта поча ҳастай. Инош поча доранд. Материалошон бисёр материалҳои хубанд. Индиски меган ёра. Салқин паплинай 160 сомон гуфтан. Шояд бо ин арзон шава русти. Баъд бо ҳаст аз анаин паплино ҳаст. То размерои 110 сомониян, то размерои 56 доранд. Ино доинган паплинош. Куртош куртои нағз духтагиай. Ина рангошон гулошонам беҳад гулои доингои фасонай. Инчунин ҷада паплини анам хел вишивка задагӣ чанд ранг дора. Инам то размери 54-56 ҳастай. Се ранг, се гул 120 сомонӣ ино. Марҳамат касоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан ба мон нависед. Инам бошад бори нав омадагиай дӯстони азиз. Аз анам паплинои новинка. Марҳамат доинги тоза. Аз ин бо дигар рангшам ҳаст. Ҳамаи амин паплинора кадомеша ки дидестед 120 сомонӣ. Размерошон то размерои 56 ҳастай. Бисёрам паплинои хушрӯ. Ҳозир туркиёшам аст. Туркиёшам нишон метиҳам. Метавонед аз туркиёш дархост кунед. Ино бошад бори хитоӣ будан. Ине ки ҳозир дида истодаед. На марҳамат. Ана ин намудош туркиян. Беҳад материалошон паплинои ғафси хушрӯай. 4-5 модел дора. 170 сомонияй. Борое ки ман ҳозир ба шумо нишон додистам, ино нархҳои оптомшан. Агар нархҳои донашан бахшиш, касоне ки мисол зиёдтар мегирад бо арзон мешаванд. Ягон сумаи скидка. Иҷада боша нам хел шифоно ҳаст 120 сомонӣ. Шифоно ду модел дора. Вале гулошон ҳар хелай. Нархошон ягай. Наи моделаш бе резинкае. Миёнаш резинка надора. Чанд гул дора бинед. То размери 54 ҳаст. 120 сомон нархаш. Аз тагаш чихол омадагиай.
хучон шифонан аз такшон бошад чихол омадагиай и ба фикрам тирамоҳда нағзай, барое ки ҳозир Тоҷикистонда ин намудо намешавад ба фикрам, барое ки беҳад гарма икати. Ин моделиш боша, миёнаш резинка омадагиай, модели молодёжка меган. Иям нархаш ҳамин қадарай дӯстони азиз. Бинед иҷа рангош, гулошу рангош. Шам ҳами 120 сомон куртаи тайёр платяян. Иҷа да боша дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед паплинои доинг курта духтагиян 120 сомонӣ. моделои нағзай духтошам созай ки мисол кушоти хушрӯ места дар тана ҳангоми пӯшидан. Мана паплиношам қариб ҳамаш гулошон евростилай дӯстони азиз. Баъд моделиш туркӣ духтагиай. хучон бори хитоян. Наметавонед ки аз ино дархост кунед. 120 сомон будай. Инош молодёжкошан. Иношам ҳамин хел. ҳозир бо дигар видеора нишон медиҳам. Ино дӯстони азиз ҳамин хел бруко, кушод, материалш материали чӣ гум ира жатти меган. ҳамин хел аднатоне 45 сомонӣ буда ино. Инчунин ҳамин хел ваё ҳаст. ласинаҳо ҳастаю, бруко ҳастай. Ино 45 сома 50 сомона доштан, ҳам хел буда нархошон. Тақрибан рости гап ина и дафъаш напурсидам, вале видео доштум, дар ӯ видео аниқтараш нархоша гуфтагӣ ҳастам. агар ба касе ки дар кор боша метавонед нависед. ҳозир бо ма ба шумо абаяҳоро нишон медиҳам, абаяҳои тобистонара. як ду намуди дигар омадагиай. агар хоҳед абая дархост кунед. набинед ласинора. ино абаяҳои тобистона. ана ин моделоша нишон додагӣ набудам. видео набуди моделаш. ду се моделша ба шумо аллакай видео карда нишон дода будам. на марҳамат 140 сомонӣ. бо арзон мешавад. шахсоне ки мисол бисёр мегиранд. на марҳамат. абаяҳои тобистона. касоне ки пурсон шуда будед, ҳамин хел моделош омадагӣ ҳаст. шифон бисёрам хушрӯ. размерош ҳаст. оптум гиред арзон мешавад. иҷада 4 моделай. кадом моделеш ки ба шумо дар кор аст ба мо нависед. дӯстони азиз, мо бисёртар мепурсанд ки шумо чӣ хел равон мекунед ба Русия. мо рости тариқи почта равон мекунем ва почта аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта бор мераса. марҳамат, агар ба шумо дар кор бошад чизе, метавонед дар ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран аст нависед. иҷада бошад 140 сомона. ҳамин хел паплинои доинг фасонои беҳад хушрӯ. иношам ҳамин хел 140 сомонаш. аз инои 120 сомонаям буд. дар саршавии видео нишон дода будам. инош боша дигар нуқтаи савдояй ва нархаш 140 сомон. моделиш модели хушрӯ. пешша бинед бантик омадагиай. баъд аз ана ин модело ҳаст. рости нархҳои ино 120 ё 130 буд ба фикрам. иноям паплинан, доинг нестан, вале паплинан. паплинои гулмайда. моделошу моделои молодёжкае. агар ба шумо дар кор бошад, инам ҳаст. инчунин дӯстони азиз, ҳамин хел рубашка платья мехоҳам ба шумо нишон диҳам. як манкая 160 сомон. пешаш кушода мешавад. на аз болош тагиш паплина, аз болош ҳамин хел шифон бори омадагиай. 160 сомон то размери 54 ҳастай. агар хоҳед дархост кунед. дар инҷа инчунин ҳамин хел ваё ҳастай. куртоҳо ҳастай. ино ҳамаш платян дароз. куртоҳои духтагӣ. ино ба фикрам истеҳсоли ӯзбекистонанд. то размерои 54-56 доранд. паплинан, доинг нестан ино. паплини оддиян. марҳамат, бинед чӣ қадар хушрӯ духтагӣ ҳаст. 110 сомонӣ. ино нархи донашай. касоне ки оптум гирифтан мехоҳанд, марҳамат нависед дӯстони азиз. бо агар оптум гиред арзон мешавад. иҷада анаи се намудуш нархошон дигар таракай 150 сомонай. аз сабабе ки поёнша бинед ҳамхе тур кардагиай. баъд остиношам нағзай. хучонам паплини доинган. бинед чӣ қадар хушрӯро додаштагиай. ҳам духтуш, ҳам сифати паплин нағзай. и то размери 56 доранд.
иҷода инчунинам хел индискӣ ҳаст, сурху коричневӣ 110 сомонӣ. Ино ҳамааш бе почаянд, дарозан, платяянд. Марҳамат, агар ба шумо дар кор бошад, метавонед ки нависед, мо равон мекунем. ин видеоро ҳамаша ман аз 7 дарвозаи Корвон, бинои нав ба навор гирифтагӣ ҳастам. иҷода бошадам хел ин ранги двойкай, вале двойка нест, 120 сомонӣ. бинед, ин ҳам хел обманкаяй. куртои Хуррем Султон мегуфтанд ин фасона ба фикрам. ҳами хелай материалаш беҳад материали сабуки салқин. Инчунинан иҷода хел маладёшкоҳо ҳастай. То размери 52 ҳаст. 120 сомонӣ платья. Касе ки мехоҳад платья харидорӣ кунад, пас бинед ҳаст платьяям. Рангошон рангои нағз. Дар инҷа паплин. Паплини нағзан инош. Нархошон чӣ хеле ки гуфтам 110, 120 ҳам хелеай. иш 115 буда бинед. То размери 50 доранд. баъд ин овезаҳош ҳақиқичон нест. Бисёр вақт менависанд ки ваёш гарданбандошонам аз худшон не дӯстони азиз. иҷода бошад ҳамин модел паплини аднатони хушрӯ 3 ранг дорад. 2 ранг дораву 3 модел. Марҳамат, тамошо кунед. агар ба шумо дар кор бошад, поёнша бинед чӣ хел кушоти хушрӯ духтагиай. модели поёншам хушрӯай. ина марҳамат. ин 120 сомон буд, амихе буд. 120 сомон дӯстони азиз. инаишам ҳамин моделай. паплиниш паплини мулоими хушрӯай дӯстон. мисол ҳечӣ намешава.